агентии давлатии танзими зидди монополии вазорати иқтисод ва молияи қирғизистон шарҳи нархи маҳсулоти нафтӣ дар кишварҳои узви EAS ва Осиёи марказӣ ба истиснои Туркманистон ба ҳолати рӯзи 4 ноябри соли 2021 нашр кард. Бар асоси ин санад бензину соляркаи аз ҳама арзон дар Осиёи марказӣ дар Қазоқистон ва аз ҳама қиммат дар Тоҷикистон будааст. аз ҷумла нархи 1 литр бензини нави АИ-92 дар Тоҷикистон ба ҳисоби миёна 84,5 сом, 11 сомонию 20 дирам ва дар Қазоқистон 36,9 сом, яъне 2,4 маротиба арзонтар аз Тоҷикистон будааст. ҳамин тавр бензини АИ-95 ва сӯзишвории дизелӣ дар Тоҷикистон ба ҳисоби миёна 86,8 сом ё 11 сомонию 50 дирам арзиш доранд. барои муқоиса 1 литр бензини АИ-95 дар Қазоқистон 41,9 сом ё 2 маротиба арзонтар аз Тоҷикистон нарх дошта, солярка 56,5 сом ё 70% арзонтар аз Тоҷикистон аст. Қазоқистон албатта яке аз кишварҳои бузурги содиркунандаи маҳсулоти нафтӣ дар минтақа аст ва сабаби чунин арзон будани нархи сӯзишворӣ дар ин кишвар қобили фаҳм аст. вале Қирғизистон мисли Тоҷикистон қариб тамоми маҳсулоти нафтии барояш лозимро аз хориҷ ва асосан аз Қазоқистон Русия мегирад ва бо ин вуҷуд нархи бензину солярка дар Қирғизистон низ нисбат ба Тоҷикистон хеле арзонтар будааст. барои муқоиса 1 литр бензини АИ-92 дар Қирғизистон 58,1 сом аст, яъне 26,4 сом ё тақрибан 45% арзонтар аз Тоҷикистон. нархи АИ-95 ва солярка ҳам дар Қирғизистон нисбат ба Тоҷикистон 25,9 ва 33,2 сом ё мутаносибан 43% ва 62% аз Тоҷикистон арзонтар мебошад. мақомоти душанбе дар шарҳи болоравии нархи сӯзишворӣ боло рафтани нархи нафт дар бозори ҷаҳонӣ ва дар кишварҳои содиркунандаро далел меоранд, вале онҳо фаҳмондан наметавонанд ки пас чаро дар Қирғизистон ки мисли Тоҷикистон конҳои нафту газ надорад ва асосан аз Русия ва Қазоқистон сӯзишворӣ ворид мекунад, нархи фурӯши бензину солярка нисбат ба Тоҷикистон аз 43 то 62% арзонтар аст. шояд мушкил дар он чанд ширкати пуштибонҳояш ҷудо зур бошад ки бозори маҳсулоти нафтии Тоҷикистонро монополия карданд ва ягон идораи давлатӣ маҷол ва ҷуръати лаҷом задани иштиҳои қозгири онҳоро дигар надорад.